Салом, дӯсти азизам, дӯсти ниҳоят гиромӣ ва дӯсти дӯстдоштаниам, ки ҳамеша вақт маро ҳамроҳ будӣ. Рӯза ва намози шумо ба даргоҳи илоҳӣ қабул бошад. Ба орзуи қабули дуоҳои шумо назди Парвардигори меҳрабонам ҳастам. Акнун моҳи Рамазон гузашт ва умри ман ту ҳам дар гузар аст. Фарорасидани Иди Саиди Фитрро аз самими қалб бароят табрик ва таҳният арз медорам. Мабодо дер шавад, мабодо дер шавад, то иди баъдӣ набошем ва туро ба Худо месупорам. Ҳаргоҳ маро дӯстат қабул дорӣ, ин паёмро ба худам, ба дӯстонат ҷиҳати табрики ид бисупор ва дуо мекунам, то тамоми хушиҳои дунё насиби ту гардад ва дуои ҳама пушту паноҳат. Худо нигаҳдорат.